ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. ҳамаи шуморо ба муносибати рӯзи саиди ҷумъа муборакбод мегӯем. имрӯз барои шумо хабари хуб. распродажаи калон папленои туркӣ тоза як дона ҳам гиред 100 сомон. агар 100 дона ҳам гиред 100 сомон. ин распродажа кардагия барои рӯзи ҷумъа. марҳамат. гулмайдаҳан гулмайдаҳои фасон фасон фирмаи пеши Туркияҳай ба дараҷаи оли фасон. ина марҳамат якта шумо бубинед. ё хубиш чие ки ғавсан нисбати папленои доинг ғавстаранд. баъд беҳад качествашон буландай. ина аиш нигоҳ кунед фасониша. ира тигровка мегӯянд. тигровка. ина марҳамат бинед чишам ҳастай. ина ҳамаи маркош ҳаст. гул калон ҳам ҳастай, гулои майда ҳам ҳастай. инами кадомида маъқула. ина ватсапда сразу мегиред, шумо скриншот мекунед, мепартоед. як 50 либос айда ҳаминҷода 50 либос мондагӣ. марҳамат метавонед ки шумо занг зада харидорӣ кунед. ҳамаи гулош фасон зуранд. ягон камбудӣ надоранд. 100% гарантия қатъӣ. туркӣ тоза 100 сомонӣ. кадомида ки маъқул мешава фақат шумо ҳаминҷа скриншот мекунед, мепартоед. дига 50 ё 60 либос ҳастай пака. барое ки омадан қатъи иён нестан бозорда. ҳамаш аҷиб буд зуранд. фасон ягон камбудӣ надоранд. ҳам одамое ки туркӣ пӯшанд вохчон мефаҳманд ки чӣ хелан качества ё чӣ хелан мулоимишон ғавсишон гап нест. обши ҳамёда гап нест. марҳамат тезтарак шумо чӣ кунед. ина гулмайдошам ҳастай. кадоме ки иёра пӯшидагиай димбора уҷи заказ мекунам. марҳамат бинем. чизое ки шумо да маъқуле ҳаст. инаи гулш бо аҷибутай гули хамелеон меган. инаи бархай баҳорӣ барои духтарако. инаи тигровка. инаи гули анаи гулшам хадавояй. афсус ки ё хай камтар ки ҳастанд. шумо метавонед ки тезтар заказ кунед. в данное время як 50-60 либос ҳаст. чизое ки шумо данами маъқул боша кадомиш метавонед ки сразу занг бизанед. боқи сарбаланду обод бошед. худоҳофиз.